ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 5 майи соли 2021 мебошад. 1000 рубл 150 сомонӣ, $100 1132 сомонӣ. Дар имрӯзанавор мон 16 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд. нархҳо аз 70 000 сомонӣ сар мешаванд. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар комментария фикри худро оиди канал ва оиди навор нависед. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки навор оиди кредит ва ипотекаи хона дар Тоҷикистон дар каналмон аллакай буромадагиай, ҳатман дароед ва тамошо кунед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон роӣ кунед. Агар хона гуфтаиста бошед, дар комментария нависед чӣ хели хона шумода дар кор аст. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ наздикии Мошинбозор 3 сотик замин, 3 дар хона бо калидор, подвал, кухня, туалет, ванна. Нархаш 160 000 сомонӣ. Дигар савдо намешавад. Нархи охиршай ҳуҷҷат дорад. хона бо ғишти пухта сохта шудааст. бо гуфти соҳиби хона номерош дар рӯи экран. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур мебошад. хона ай мактаби 63, ай Адел болотарак, ҳамагӣ 9 сотик замин, 3 дар хона, 2 ҳаммом, кухнӣ, ошхона, туалет, ҳама чӣ дора. документош 100%. нархаш 250 000 сомонӣ. ҳам медрои зиндагӣ мекунӣ. почти 90% ремонт дора. срочно фурӯхта мешавад. агар харидори конкретни боша, бо савдоам мешавад. дарахтои мевадиҳанда ҳаст. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экранай. WhatsApp имо дора. ҳавлии фурӯшӣ дар вилояти Хатлон, ноҳияи Сарбанд, кӯчаи Эмоми Аъзам, деҳаи Навобод. 9 сотик замин, 6 дар хона кардагиай, тайёрай, ҳаммом, ҳоҷатхона, оғил дора. ремонти хона замонавиай бо гуфти соҳиби хона, лекин мутаассифона суратҳои дарунуш нестай. нархаш 220 000 сомонӣ. харидори конкретни боша, бо гап мезананд. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экранай. WhatsApp дора. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Қурғонтепа, Ҳозира Бохтар, маркази шаҳрда қарор дорад. 4 хонага мебошад бо подвалаш, 2 тараф балкон, пеши автодромдай, сари роҳ. нархаш $26 000 мебошад. бо савдоам мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экранай. хона 99 метри квадратӣ мебошад, лекин аз рӯи документош гирем 90 квадрата. ҳавлии фурӯшӣ дар ҷамоати Чортепа, ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Ҷомӣ. кӯчаи нав мебошад бо ҳама шароитош. канечкаи хатсайри маршруткои 47 ва 81 аз раҳи калон 600 метр боло мебошад. хонара нав ремонт кардагиан. 2 сотик замин мебошад. оби качалка дорад. свет ҳаст. сталба трансформатори нав. иҷа ба фикрам соҳибаш мехост трансформатори нав нависа, хайбо намедонам. заминои навай бо илова хонаи 5 ба 3 зимистона дорад ва туалет баня бе ремонтай. нархаш 250 000 сомонӣ. бо савдоам мешавад. 3 дар хона дорад. меҳмонхонаш 72 ба 33, спальниш 5 ба 58 ба 38 ва 23 ба 38 мебошад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар маҳаллаи Пахтакор. касе ки надонад, Пахтакор ҳамон тарафҳои Гипразен ва яъни Гарадок ҳамҷае. 4 дар хона, 1 подвал, ванна, кухня, об, свет ҳамавақта, ҳам качалкаам доранд, водопроводам доранд. 2 сотик замин мебошад.
дарунои хона ремонт дорад, берунаш 50% ремонт дора. Хона дар лаби роҳи калон мебошад. Аз наздаш маршруткаи 45 ва 56 мегузарад. Нархаш 380 000 сомонӣ. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 102 микрорайонда наздики ҳаму ресторани Шаҳриёр. як хонага мебошад бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар сеюм ошшона. откритый лестница мебошад. худи бино аз 5 ошшона иборат аст. пешаш да садик, мактаб, бозорча, институти забонҳо ҳамаш наздикишдай. нархаш $22,000 мебошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экране WhatsApp дорад. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи Саргазон, 8 сотик замин, 3 дар хона, калидор, подвал. нархаш 70 000 сомонӣ мебошад. маслиҳатам мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экране WhatsApp дорад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Солихон, 3 дар хона мебошад. 6 сотик замин, кухнӣ, ҳаммом, 2 ошхона, гирдуш маҳкамай. нархаш $17,000 мебошад. документош 100%. боз як хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Темурмалик 28. ишалакай квартира мебошад. як хонага квартира дар 4 ошшона. худи бино аз 4 ошшона иборат аст. бо масоҳати 30 метри квадратӣ. ремонти миёна дорад. барои зиндагӣ кардан тайёрай. об свет ҳамавақта ҳаст. дар наздикиш мактаб, садик ҳастай. аз роҳи маршрутка 100 метр дур мебошад. нархаш 160 000 сомонӣ. бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. боз подвал қатиш падарка. рақамҳо барои тамос дар рӯи экранай. марҳамат. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 91 микрорайон, кӯчаи Алишер Навоӣ 15/3, квартираи 36 мебошад. ва дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки 91 микрорайон беҳад территория хуб мебошад. ҳамин баъди маркази шаҳр, баъди центр, Қараболо ва 91 дар дуюм ҷо меистанд. худи хона сеҳуҷрага мебошад бо масоҳати 62 метри квадратӣ дар 4 ошшона ҷойгир аст. як кухнӣ, як балкон дорад. нархаш $55,000 бо ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. бо муомилаам дорад. боз як хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, ишалакаи ҳавлияй дар маҳаллаи Калинин ҷойгир аст. 10 сотик замин мебошад. обу барқ дорад. 3 дар хонаҳай, гирду атрофаш маҳкамай. фурӯхта мешавад бо нархи 800 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экранай WhatsApp дорад. подписчики хидмонай аз номи канали Дом Тиҷей гап занед, бо савдои хуб мешавад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Норак, як хонага квартира дар 1 ошшона, бинои советӣ, бо масоҳати 32 метри квадратӣ. ремонти нав дорад ба гуфти соҳиби хона ва қарор аст дар кӯчаи Рӯдакӣ 9, шаҳри Норак. нархаш 155 000 сомонӣ. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, сини ваданасос, пушти фабрикаи Гулдазда. хона ремонт надорад. наздикиш да бозор, садик, мактаб, канечкаи автобуси 1 ва
18 мебошад, маршруткаи 44, 17 ва 58 дар пешиштаи. об проблема нест, об свет ҳамаш доимӣ, 4 сотик замин, хона камтар ремонт мекунӣ, ҷош ҷои зурай. марҳамат дӯстони азиз, нархаш $40,000 мебошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экранай. ватсап дора, аз номи канали Дом TJ гап занед, савдои хуб мешавад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, военный городок, кӯчаи Навбаҳор, Д заправкаи Тоҷиронда ҳамон тарафода қарор дорад. ду хонага мебошад бо масоҳати 53 метри квадратӣ. подвал дора, подвалшам ремонт кардагиай, подвалаш 48 метри квадратиай. бо агаро дора. худи дом аз 6 ошёна иборат аст. хона бошад дар якум ошёнаш ҷойгир аст. нархаш $33,000 бо савдоам мешавад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, яхонага квартира дар якум ошёна, бинои советӣ бо масоҳати 40 метри квадратӣ. қарор аст дар 34 микрорайони шаҳри Хуҷанд, доми 2. нархаш $175,000 сомонӣ бо савдоам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. то боздид, барори кор шумода.